дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. огоҳинома ва шарти кумитаи андоз ба блогерҳо то 1 апрел интизорем. раиси шаҳри Душанбе гуфт барои рангубори биноҳо аз аҳолӣ пул намегиранд. Додгоҳи олӣ 2 аъзои гурӯҳи мулло Абдуллоро равонаи зиндони низомаш сахт кард. Душанбе васеъ мешавад, вале ноҳияи нав таъсис намешавад. Беморхонаро нафурӯшед. Аҳмадзода талоши занони кабудсангро ҳангоми сафараш тавзеҳ дод. борону барф меборад. ҳушдори обу ҳавошиносон аз сардиҳои наздик баъди гармӣ дар Тоҷикистон. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. намояндагони Кумитаи андози Тоҷикистон дар рафти нишасти матбуотии қазияи андозбандии блогерҳоро дар Тоҷикистон тавзеҳ доданд ва таъид карданд, ки дар ҳақиқат дар Тоҷикистон ин намуди фаъолият низ андозбандӣ хоҳад шуд. бинобар иттилои Шамсулло Кабирзода, сарвари сарраёсати маъмурикунонии андозҳои Кумитаи андоз, кормандони ниҳод аллакай фаъолияти блогерҳоро дар Тоҷикистон омӯхтаву ба хулоса омаданд, ки ин онҳоро метавон ба рӯйхати андозсупорандагон шомил кард. طبق طلبات کودکس اندوز دقیق ترش ماده 98 همه گونه فعالیت ها، همه گونه درآمد ها و منفعت هایی که شخصانی واقعی میگیرند نوابسته از نمود فعالیت، محل فعالیت تحت اندازبندی قرار داده می شود. توضیح داده است. با گفته کبیرزاده طبق تحلیل هایی که کمیته اندوز انجام داده است، شخصانی الوهیده کانال های خود را میکشایند. توسط پهن کردن غایه، اندیشه و غیره درآمد به دست میآورند. بنابراین تحت اندازبندی قرار دادن блогерҳо ягон ҷои нофаҳмӣ надоранд, таъкид кард Шамсулло. ҳамин тавр тибқи таҳлилҳои кумита фаъолияти 29 канал ошкор шудааст, ки шумораи тамошобинони он аз 3 то 19 миллионро ташкил медиҳад. феълан кумита ба соҳибони ин каналҳо огоҳинома додааст, ки то санаи 1 апрел эъломи худро ба мақомоти андоз пешниҳод кунанд. амирхон қурбонзода, муовини аввали раиси шаҳри Душанбе мегӯяд, барои таъмири биноҳои истиқоматии пойтахт аз аҳолӣ пул ҷамъ карда намешавад. қурбонзода ин нуктаро зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон изҳор дошт ва гуфт, биноҳои истиқоматӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолият таъмир карда мешаванд. ном бурда гуфт, аз сокинон маҷбурӣ пул ситоида намешавад. танҳо нафароне ва ё корхонаҳое ки имкон доранд метавонанд супоранд. ӯ гуфт, даъвои сокинон сари ҷамъоварии маблағ барои таъмири биноҳоро месанҷад. ин изҳороти намояндаи шаҳрдорӣ дар ҳолест, ки қаблан чандин маротиба ҳолатҳои ҷамъоварии маблағ ва ҳатто ба муҳлатҳои тӯлонии нотамом мондани таъмири биноҳо дар расонаҳои иҷтимоӣ пайдо ва вокунишҳоро дар пай дошт. طبق اطلاع прокуратураи генералии Тоҷикистон Додгоҳ Латипов А ва Нозиршоев МА ро бо ҷурми ҳуҷум ба шаҳрвандон ва ташкилотҳо таи солҳои 1996 то 2001 барои 19 солӣ равонаи зиндон кард. ба иттилои манба, тафтишоти пешакӣ марбут ба парвандаи ҷиноятӣ мазкур мусаллам сохт, ки айбдоршавандагон Латипов АА ва Нозиршоев МА соли 1996 ба гурӯҳи мусаллаҳи устувори Раҳимов Абдулло бо лақаби Мулло Абдулло, ки дар ҳудуди ноҳияи Нуробод бо мақсади ғаразнок ва ниятҳои нопок, ки аз ҳуҷум ба шаҳрвандон ва ташкилотҳо зоҳир мекардад, шомил гардида, то соли 2001 дар ин гурӯҳ ҷиноятҳои вазнину махсусан вазнинро содир намуданд. охирон бо ҳукми Додгоҳи олӣ аз 12 феврали соли 2021 Латипов АА ва Нозиршоев МА бо моддаҳои 110 қисми 3 банди А, 181 қисми 3 бандҳои А, Б ва 186 қисми 2 гунаҳкор дониста шуда ба муҳлати 19 солӣ ба зиндони низомаш сахт маҳкум шуданд. муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Амирхон Қурбонзода дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон изҳор дошт, ки ба ҷои ноҳияи нав ҳудудҳои навоҳии Сино, Фирдавсӣ ва Шоҳмансур васеътар карда мешавад. ба иттилои манба, дар ҳоли ҳозир марҳалаи гузариши 7659 гектар замини ноҳияи рӯдакӣ ба тавозуни шаҳри Душанбе идома дорад. ба иттилои манба, ҳудуди муқаррар шуда дар якҷоягӣ бо шаҳракҳо ва иншооташон ба ин ноҳияҳо мегузарад, аммо таъсиси ноҳияи нав дар миён нест. ӯ гуфт, тасмим доранд, ки ин масъаларо дар иҷлоси моҳи марти маҷлиси вакилони халқи пойтахт ва ё дар иҷлоси 6 моҳа ҳал намоянд. ба гуфтаи ӯ, тибқи нақшаи генералӣ аҳолии шаҳри Душанбе дар марҳилаи аввал ба 1 миллиону 200 ҳазор нафар ва баъдан то ба 2 миллион нафар хоҳад расид.
занони деҳаи кабудсанг ҳангоми сафари раҷабои аҳмадзода ба шаҳри панҷакент талоши мулоқот бо раиси вилоятро карда арзашонро ба ӯ гуфтанд. раҷабои аҳмадзода раиси вилояти сахт гуфт як гурӯҳ занон аз шаҳри панҷакент ки ғайри интизор дар рӯ ба рӯяш қарор гирифтанд чӣ арз карданд. раҷабои аҳмадзода пештар барои муаррифӣ намудани раиси навтаин ба шаҳри панҷакент сафар карда буд. вақте ӯ аз бинои ҳукумат берун мешуд, як гурӯҳ занҳо сокинони деҳаи кабудсанг талош намуданд ки ӯ ба додашон расад. раиси вилояти сахт дар посух ба саволи рӯзноманигорон гуфт ки чӣ гуна сокинон ғайри интизор дар рӯ ба рӯи ӯ қарор гирифта ва кадом мушкил мавҷуд бударо ба миён гузоштанд. дар воқеъ мо ба шаҳри панҷакент сафари корӣ доштем ва як гурӯҳи сокинон дар канори мошини мо ҳозир шуданд. мо аз мошин поён шуда ҳарфи онҳоро шунидем. сокинон арз намуданд ки гӯё ҳукумати шаҳр бинои беморхонаи кӯҳнаро фурӯхтааст. онҳо пешниҳод карданд ки собиқ бинои беморхона ба кӯдакистон табдил дода шавад, гуфт раҷабои аҳмадзода. раиси вилояти сахт таъкид намуд ки беморхона ва дигар иншооти соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла мактабу варзишгоҳ танҳо бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ фурӯхта ва ё самти фаъолияташ иваз карда мешавад ва на раиси вилоят ва на роҳбарони шаҳру ноҳияҳо барои фурӯхтани чунин иншоот ҳуқуқ надоранд. ёдрас мешавем ки соли гузашта ҳукумати шаҳри панҷакент беморхонаи касалиҳои дилиро аз кабудсанг ба бинои навсохт дар маркази шаҳр кӯч дода буд. сокинони деҳаи кабудсанг дар ҳоли ин арзашонро ба раиси вилоят расониданд ки то ҳол ин деҳа дар панҷакент кӯдакистон надорад. дар ин деҳа зимнан ҳудуди 5000 аҳолӣ ба сар мебарад. мо комиссия ташкил намудем, масъаларо омӯхта мебароянд. агар вазорати тандурустӣ ба пешниҳоди онҳо розигӣ диҳад, ба ҷои беморхонаи кӯҳна ба сохтмони кӯдакистон шурӯъ мекунем, гуфт раҷабои аҳмадзода. ба иттилои агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 то 23 феврали соли равон дар ҷумҳурӣ ҳаво якбора номусоид шуда, дар водиҳо борон ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ барф меборад. гуфта шудааст ки санаҳои 21-23 феврал дар баъзе ноҳияҳо бориш шиддат гирифта, ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 8-10 дараҷа паст мешавад. ҳамзамон қайд мегардад ки санаи 19 феврал дар қисми зиёди ноҳияҳои ҷумҳурӣ вазъи ҳаво тағйир ёфта, охири рӯз дар баъзе ноҳияҳои ҷудогона боридани борон дар назар дошта шудааст. санаҳои 20, 21 ва 22 феврал дар қисми зиёди водиҳои вилоятҳои Хатлон, Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво абрнок шуда, борон ва дар доманакӯҳҳо борон ба барф мубаддал мегардад. дар ин рӯзҳо дар натиҷаи бориши гуногун ҳарорат паст шуда, рӯзона ҳаво 13-18 дараҷа гарм мешавад, таъкид доштааст манбаъ. дар ҳамин ҳол агентии обу ҳавошиносӣ зикр мекунад ки дар вилояти Суғд низ санаҳои 20 то 22 феврал дар натиҷаи бориш ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм ва рӯзона 9-14 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи марказ бориш шиддат гирифта, ҳаво дар водиҳо шабона 3-8 дараҷа ва рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм пешбинӣ шудааст. дар шаҳри Душанбе санаҳои 20-22 феврал ҳаво абрнок шуда борон меборад. дар баъзе ҳолатҳо шиддат гирифтани борон дар назар буда, ҳаво шабона 0-5 дараҷа ва рӯзона 10-12 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо таби хушуболида ва тансиатиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон. огоҳ бош.